Навика семопеш амакид ганда мекард. Охид ҳамаи хезе 20 мирғи тон бромад. Ма язнаи нигеруюм. Балаболи ти хели матраи хели кадагим. Ки руста микала ёд кадай лайка буҷа. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ. Кадой мехоҳад 20 сомонӣ кор кунад. Дар поёни номера дар телеграмаш илтимос менависем вале фаҳмонатна чихе 20 сомонира кор кунен. Ва мегзарем ба барномаи комментҳо. Якм коммента мехонем. Меҳрубон Бобоев нависа ки акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки сафедчавии пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред пас ба шумо маҳсулотҳои соф савдо ёрӣ мерасонад. Барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз. Аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад. доди камушона бугу ки ма 12 сол мешавам мухлисшам неки идов дигим борай бромадестай натури кадан нона хурдан да намакдони ҳамун мужик туф кадан ҳаром хӯрро о гап нест мерасонмуш брат Муҳаммадназар Зарипов кайдо худоя ислом бисёр чизҳоро медонӣ чи ба як шахси исломӣ нашидӣ хести ғайбат кун шидӣ ҷавоба интизору именно из-за того что ки ҳамхели шахсиятое ки ислома медонанд лек дар ботиншон лицемеранд ва баъд мехчона гендл мегиранд шахси исломӣ мегиранд баъд ислома номушаҷазир мекунанд ба мисли псевдомуллоe ҳастанд ки бар гап дигар чианд дар рафтор дигар кас барои аму я вақтом хеле будам хидмат ники шайх худаш просто таги маънуиро дорад ки ма прошли чикорае будам ки шайх ник мамондаги будам шайхус буд ва ҳамин чизо аввал нормалӣ буд хидма крутой мегирифтам не ки дурун бисёри вақт овози дурун мегуфт ки ты шахсият нисти ты дили ниятат нопокай ты короеро мекунӣ ки дигарро бо насиҳат мекунӣ ки накунам бароям бад басш кардам гуфтам кае ки искренне шидам баъд ҳамон вақт ҳамин гуфти ки хид мекунӣ вале ман хиёл мекунам и гуноҳш бисёртарай хид медонӣ ки мунофиқ ҳамон шахсияте ҳастае ки дар забон дигар чӣ мегӯяд дар рафтор дигар кор мекунад хотя дар рафтор чӣ коре мекунем дар забонам ҳамура бигем хубтар нест бародаро чема мунофиқ шидан гунаҳгор будан хубтара ба фикрам ман хиёл мекунам ҳамин хелай барое ки ябор бихонем дар бораи мунофиқун ва бифаҳмем ки вайёро чӣ интизорай Меҳроҷуддин Ашуров рута сиё накун доди худо толка шона ганда мекунӣ навика семопеш амакид ганда мекард маърума сиё мекунам ё ту сағира ту вообще хита бор кору борта бин семопеш мегуфтем ки ту дига фақат навика мерасӣ ина имрӯз шона ман ҷо гуфтам ки кадоме ки дар бораш бисёр гап мезанам ман ҳамуро ҳарчӣ мегӯм ма бояд ҳар моҳ ё ки ҳар ҳафта такрор кунем ки ман хеле гуфтагиам бача ту 3 моҳ пеш ман бовар дорам ки дига чӣ мегуфти оз буд дига чӣ мегӯӣ барои ҳамн дар зиндагӣ ягон чӣ нашидеста инҷо шита комментарий нависай ман боварӣ дорам ки агар ки ту дар зиндагӣ ягон чӣ мешитӣ неми гапа наменавистӣ мешитӣ мегӯм мешидӣ неми гапа наменавистӣ бекор шитагӣ неми гапа навистай маълумае ки вообще ҳичи бохабар нестӣ хай баша 3 моҳ пеш гуфта будем ки оли навикам вақт дора вақташ буд мешава бо як кас дигар мерасем бо ҳамин чиза пешакӣ огоҳ кардагиам диловар Меҳроҷуддин Диловар Зайниддинов доди худо бугӯ вақт мирғи ма намедонистам нака ҳама медонад ки маям мирғам ҳеҷ қати ма кор намекунад агар ки и теориятра бигирем репи тоҷик ҳамаш мирғай
ҳозир иш ба уш кор намекуна, уш ай клани иш мебуроя, уш ай кор мебуроя, дига пеш дига кас мерава. Значит, и мырғи боша, вес репетуҷик мырғай. Агар ки просто бо мурури замон фикрот алиш мешава, стили зиндаги далиш мешава боша, так что это нормально. Бачако роҳи сумкоркунӣ ёфтанд, фаҳмиданд ки бе канали марам сумкор мекунанд, рафтанд, баъд кадомаш ки просмотрш меғалта, бо ягон кор дига мекуна. И хелиёш ҳам ҳастанд ки аввал просмотрҳои зур доштанд, баъд просмотрҳоз намегиранд, бо айпас дига кор буранд. Суҳбатулло Раҳимов, ведо ихдо ранги навик намегуфтӣ, мегуфтӣ ма ранги шон 2 моҳ пас ҷавоб метам. И балабол вечное саволо мегреза ку. Нашуд ай савол грехтан, ма 100% дина да чӣ қоил шудам. Вақте ки да барномаи Мирзошоҳ шон иштирок кард, яъне иштирок кардан, яъне розӣ шидан дар барномаи иштирок кардан, ин маъноиро дорад ки ту розии ки ҳамаи саволода ҷавоб дӣ. Лек иштирок ниву хита бачаи бодоб бигирив, бачаи типа хоксор бигирив, не ки да ягон савол прямо ҷавоб натӣ, лучи иштирок намекардӣ, брат, намеқадар гап шон. ҳамун барномаи ҳамун Мирзошова ҷазир кардӣ, ягон саволаш да чотка ҷавоб надодӣ, то эоли мешава, то приколаш кардӣ, то хеле ями иштирок хай намекардӣ, хубтар буд, отказ мекардӣ ҳамун бачара барномаша ҳеҷ куна кардӣ. Ман барнома единствен барномае ки то охира тамошо кардам, ҳамун вай ягон информация набуд. ҳамун бечора мезана исш мекаши, усш мекаши, охир да дроварди мҷ да барнома ки ӯ бачаи мардак коргара ӯро мумкин нест листоша нишон дам, броварди ту мардак нестӣ, хеле нестӣ, ту мардак бошӣ, биё да пеши камера бигӯ. Вай ма ба гӯшам шинавидагим да батл ки ҳама да унҷа буданд, хеле баланд гуфт ки ман язнаи нигероям. Ай ӯ да чизи важн нест, да трекош любоч да мегуфт. И просто намешава шон одаморо подставид наки ва барнома да иштирок кардӣ, ҳамаи саволот да ҷавоб деҳӣ. Инаи мардак ҳамин чиза гуфтаи, но дига хел када гуфтаи, 2 моҳ пасам ҷавоб намета, просто ҳами иштирок мекунад. Хай манипуляция ном дора и чиз. Яъне бо дар як ҷош як гап гуфт, шон ҳамун гапшам камтара қарм кард, мега ки баъд ҷа саволш дод ки ту агар ки мухлисота қадрашона медонистӣ, батл мекардӣ, мегам ман хеле мухлисон қадрашона медонам. Мара мегам биё да туи иштирок мерам, иштирок мекунам. Боша ма ҳамаи вора агар ту иштирок кунӣ, ку ту вақт намеёвӣ барои даже авқот хӯрдана. Мобайни 2000 ташяшда иштирок кардан это не то, что не значит, что ту мухлисота чӣ мекунӣ. Мухлисота конкретно дастгирӣ кардан, ё ки ҳар рӯз ҳая ҳафтада якта трек бурор, ё ки хаям батла кардӣ, конкретни батла ки ӯ мардак сари сина мезана, шон брич, шон полай, шон текст азёд карда наметуна. Ва шон ина бо минат мекуна ки да қараболо да больница ким кира хабаргирӣ рафт, хай навра дид, гуфта манипуляция да чиз дар Корея рафт, хайш сурат гирифт. Это не оправдание, брат. Ман хиёл мекардам ту чизора логичный фикр мекунӣ ки да барномаи Мирзошов нишон додӣ ки уже контрол накардисте фикрота ва уже қард кардисте ва бояд ягон чира да ёд биёрӣ бугӯӣ, ма туи ким ки да рафтам иштирок кардам, фристайл кардам, ма рафтам кимчку кардам. Ба шумо ангушт шумор хати. И гап просто мухлиси худат гуфта буд, ҳозир мумкин бигени мухлиси нест, хай наи мухлиси набуд, як душмана да мин гапа навист, биёяд душмани дигар да дрни YouTube и гапура гуфт, не ки ҳамун дина барномаи Мирзошоҳро тамошо кардам, бисёр гуфтам хай лучи иштирок намекардӣ, хай ягон саволаша ҷавоб навуди, чӣ ба иштирок кардӣ? Бачаи мардака ба амед кардӣ. Каримов Ҳусайн, як хоҳиш ай худат, илтимос, ҳамин ҳарома ба ҳалол омехта накунед. Ҳамаи реперота ҳамун қавмта бифаҳмон. Дар видеошон дар репошон номи Аллоҳа суханои исломо омехта накунанд. Ва ман гапи ту да розиам ва барои ҳамун агар ки дар ягон калимаҳои ман ҳамин чизҳои илоҳира ва чизҳои муқаддаса бинен, بدونین که значит ما ام وقت ما کنترل کردن تو این سیستم که خود ما کنترل میکنم من میدونم که این کاری که من میکنم این راهی را که من انتخاب کردم
ба як даже дар фикри яму номои муқаддас намеарзанд бароям намебини намегум ягон гап агар не ман метавонам ранги нау бародарои блогероимон ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату меган баъди 2 минута ақората сар мекунанд ба лаболити хеле матраи хеле кадагим меган ку репидоҷикиам аям хеле чизои буратай бачаако алҳамдулиллоҳ мусулмон меган ки хай менӯшанд мекашанд любой кор мекунанд не ки дар забон алҳамдулиллоҳ аст این چیز خیال میکنم منافقین همین چیز در نظر دارن که خیلی خودت دروغ نکن دیگران را خیلی دروغ کردی خودت دروغ نکن خیلی تو نیستی اما آدمی که خودت در پیش دیگران نشون میدی تنی تکوی تو دیل نیتت بدای نکن من برادر بینی هاید گفت خوب گفته و ای تو عذر میپرسیم اگر که یگان بار سخنای مقدس یا که الهی را استفاده برده باشیم لیک اگر بگو که در پریمو افیر ختون دیدن که من چند بار همون تیمای اسلام گرفتم باشون آگاه کردم که موجیک من علم اسلامی ندارم و پریچام تو ایجاد اسلام ابسوجدت کردن در کارای در خطاگاهی که ما کردیم و خیختون بودم کامنتر نویسیم بسیار برادرها کامنتراش خوندم در رد جوشش نویسیم بود که خداوند فرعون دم مال ملک دولت همه چی داده بود ای چی وای نفوذ خدا داره نفوذ داره در پیش خدا یعنی شما را با دولت با ثروت با یگان چی ما داشته باشین معنی نداره که خداوند در پیش خداوند نفوذ داره نه دیگرو بالا این باور کن هر یک درویش هر یک بخونه هست که نفوذش میلیون مرتبه پیشید بچه‌هایی که میلیون دارن هم بوده زیاده خودتون میدونین این چیزا را برای مو اوسپیخ این نفوذ داشتن در پیش خداوند نیست آخران بار می تیم را چی میکنیم برای چی این گپاش دیدم برای که در اون برنامه شون در پریمای افیر ایمینه ایزتواش типа خواست که через ислам чекна, но дуруст это лицемерство, конкретное лицемерство. Ислама истифода набарем барои гуфтиам боз я бародар гуфт барои корои гаштон ислама истифода набарем. Марди ба гапҳои худат ба ҳамун чи кори худат мекунӣ чи рафтори дар зиндагӣ худ мекунӣ ба ҳамун гап за. Ба кӯчарам гап наза қонуни кӯча дига чизо меган мо рафторумон дига чие. Ба ҳамун именно стил зиндагӣ худ гап за. Ба чақ кунем охи. اسلام میگیرین نه من اسلام میدونم نه تو دیور وقتی که تو شونیم سی من همی خیلی دروغ گپ زدستی ای نام خداوند به نام قرآن گپ میزنی این آیت 6 لقمان ایمانی داد میشود عذر زیاد برات نفهمیدم گپ تا فریدون عزت‌اللهیف ایشون یا بسواد بوده برادرای شمشد ما گفتم مشکی تعریفا رو نگی تنقیط فقط شونه گشته در کنید تنقیط مرا سوال ما دا شون دا گفته گه ما دا یگان دخل نداره نخونمش میشه برای که شون اوز پس دیسن معلومه که مخلص های شون نیستن پروسه گپ شون مخلص نشده ایلیوش گنده قفاب بده علمش گنده قفاب بده اسلام شیخ چی دروغ میگی لند گفته بود ایو طرف ویزف شوا ممکن بشوا یعنی طرف بچه‌کو خیزه یعنی درباره چی گفته ما برنامه کردم که لند отказ کرد لند گفت ما خدی بچه‌کو خیزه 20 باطل نمیکنم نه که ویدیوشو من ندیدم ممکن گفته باشه که ایو طرف ویزف شوا ای طرف میشوا Каримов Хусайн. Так что харомхоро чахшахои хито накунин, ислома нарасин, шумо ҳама зидди қонуни ислом рафтор доред. Чизеро Аллоҳ ҳаром гуфт, тамом ҳароме, мусиқӣ ҳароме. Ютубам пур аз мусиқист, бародар. Ёки турам қатори мои, ёки ту даиҷа чико мекуфта, чӣ мекуви? Тут песни, шона ислом бу намебурда, чӣ гуфтеса худат намедонӣ. MS 3303 ҳама просмотрҳои рӯи шон дӯдихдо нашоти шон суханои нито нагӯ коре нака ҳамаи ғарибои рӯи ту шуда гуноҳгира ғарибачаи ошиқ дӯдихдо маладест а ислом хера чира медонистай қанша бизана донистан бояд буратар гунаҳгор мекуна ки ту дида донистаи хеле кор кестай
Фирдавс Ниёзов. Шонхча реп хона гноҳ гира ат шайх чанд нафара ҷавоб мети дар дузахат. Оба ма дели дузах дорум бу. Марказ даи руд сафед пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам боре ҳам дар тӯй набуд се маротибае ки ба бу ай тӯй чита дальше кун шамшод ба фикр мекардам як буд ки ховуш бурд. Худованд ҳифзиш кард мега. Ира хондам комментария хонда будам. Без комментариев, брат, баруки ты прав. Манук Джахон. Шайх Пад иджа фақир гуфтани одам май батлери номери як тра солод пидрай чияй тра ҳама бахча габзан соз и ответал бад и комментарий да у комментарий Азиз Абдуназаров ки мега райдер шоним сира задай так ҷо задай ки судя буд ки судит кард ки рост мега подписчик ТВ чи соперник нест шумо дар як сол сразу Стёпара фаромӯш кардед Стёпа як райдера не батли тоҷика популярный кард согласен Амин Ашуров натури Стёпа да гап нест мухлисои Степа лайка баҷиқе ки бина рептиҷаи брина 38 кас лайка ҷиқде Оятулло Камолов ранги ма дар репи тоҷики тон дига намешава дига пайдо намешава Кинг Конг то ист Искандар легендаи аср то истан то ист 15 лайк Ашур Муҳиддинов Искандар натури сағирача сахта мардак вори райдери гарбати соф катаги созган Rap News. Яким батли райдера Стёпа финал набуд. Учен даже чемпионат набуд. Финал набуд. Чихен набуд. Стёпа барои ки хати райдер батл кна, барои ки чемпион соли 2015 буд. Барои чи мо ура финал ҳисоб мекунем. Яким омад Стёпа райдер да вызов дод. Райдер отказаш кард гуфт брава рейтинг та баланд ки бад мезанам. Яъне финал набуд, но по методи финал рафса буд. Бедил зад. Фаха зад. Симпора зад. Ба уже райдер вызов что? Да комментарии видеои рептиджей райдер вызов что дагяй. Хамун комментария рамо удалить что дагяй. Гане нишон то метем ки райдер вызов дагяй. Вызов не вызов ша кабул кагяй. А вызов дагяй. Дагяй ки Стёпа вызов кабул биоб ак батл мекнем. Да комментария у видео да рептиджей да байт кагяй бат батл. Бат батли Симпо Стёпа. Искандар да гап нест. Стёпа отаи батлай. Бо вызов дод мақсадаш райдер буд. Ки неки рид вызова қабул накард респект бо бой фақир да зинда боши. И дев дил шуд. И райдера мардум намефама. У райдер в натури батлера. И мардум дазлақати рейкл батл меган. Райдера не. Тенч фикри хуб. Гарм ТВ. Десант. Ҳамин сол зад Любойша. Райдер Стёпа Бастер Шон. Нашидан. Ягон тажба десантура. Бародар бой хел фикр доштай. Аслиддин Қодиров. Я батли десант хати райдера ташкил кун. Ин почти невозможно. Мушахира ма гап гуфта буд, дам гапш розима. Алиҷон Алиев. Натури гапи фақир ҳақqa. Мега ту биша батлери сол, машидам батлери асл. Аср. Ана чемпион қоили кади амара. Аср и 100 сола ули ҳар як девонаи пайдо меша солои 2025 35 чил мумкин репай брава. Яқуб Сафаров мардаги гап ҳами репи тоҷикира ма гӯшам намекардам не ки ҳами қошсиёи ришакӣ ячи ба маъне гапҳо мезана. Идибек Искандар зинда боши ғариб бачаҳо ҳами ҷемамакаска. Окей брат. Некрус Гулов. Шикоят ҳамин ки шона боец из Таҷикистона ки Рустами калайот кадай лайка буҷа. Лайка кадай лайка бизанен. Я чекам чи ҳодиса тевдроя видеоше тамошош ки. Бехавлим шон натониси 12 сол шуд мезани ягон маъну надора барона бин да 2 сол эстрадара кафм. Да барномаи Мирзошоу шон дига фикр дора мега ки барон мухлис бисёр дора аймада рали мумкин бисёр дошта не ки кашеста мухлис қати ягон кас ченима нест. Яъне предани мухлисо. Мухлес короче.
Абдул Зелимхан, Руи Шонтон Сио, Мехроҷ Ризоев, Доди Худо валлоҳ қасам сағира تعریف ده. خورشید سفرов, Шонта Гарени, خداوند هیچ وقت برای چیزی حرام بندش ایزد نمیده. حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم هست که همه عملها با نیتی تو چی نیتی کردی خدا امر میدهد. B7 official بچه کو کی دو دیخ دوره یوری میگه خطا میکنن. Данило Даниэл, Санат Икай, шон синоид мекини айбай. То мардаки бояд пеш ҳамаша фикр мекарди. Қонунота мемонди, ози ика ноид. Не санатам ма гуфтам ки чи ба контракт набасти гуфт ма гап задам ваё ба куча гап задан слова додан гуфт барои ма дига хели корбор накам гуфт ма да куча камоштагим гап зади бояд ҷавоб ти. Ма гуфтам брат иреби тоҷикия куча нест охи иреби тоҷики любой ки намеган ку да вақти ҷанг любой способ хубай бароям да вақти реп ҳам любой способ хубай вақте ки одам фаромӯш мекуна и ура ҳичи гуфта намешава вақти коғаза менависӣ ва вақти ягонш мегӯ ина пункт ина хеле мегуфт яъне ина хеле буд ма қати чун ина ҷая подписчайт мондагия бисёр гинат нак ки бурда дода мешавад ба ҷавобгарӣ кашида мешавад баъдо мумкин бигени бизияне ки зато қадар ноид намекунӣ лучи аввал ситуатсияро под контрол бигирӣ чем баъд ай контрол бироя санат барои чӣ гуфтум ки коғазбозӣ накард барое ки вай бачаку қати маслиҳат кардаги буд даст додаги буд Акмал Одинаев ранги шонаи Санат Шарипов пул гирифтагиян ё ки қати райдер тақсим кардагиян шайх ба дига батлиро нагуфтанд то чи ба бисёр гирифтӣ бояди хел ҷавоб меёдан ма чи бисёр гирифтам ма реперора ай 10,000 сомон зиёд наводагиам барои батл максимальни 10,000 ай а баъд батлери солда максимальни призми 40,000 сомон буд не ки агар да батлери сол чанд сум расход кардаги ҳама да суми калон да батлери сол расход кардагим батлери сол 2019 ки 60,000 сомонӣ расход кардагим сами туфтови батлери сол да историяи батлерои соли рептиҷая ки беимаънӣ гузашт ягон хел ажиотаж надоштам батли сиван ки доштак лонли дошт ки лонли бо отказ кард батл наомад бам хелиш салом ҳамун сума дар ягон камбағал бутен батл чӣ дар кор ҳамун реванш интересни нестай дига нашод чӣ мега али ташкил карданишайку биёен братано гапҳои хитона биген ай ислом дарак надорен мужиканами гапанами хели илтимос дар комментария бинависен кадоме ки ами калимаҳои илоҳиву исломиву муқаддаса мегиранд ку биген кори хита ки ча мекини аввал ту ҷавобгӯ бош ба ҳамун калимаҳо чтобы ам хели нашаванд во именно из-за того ки шумо дар комментария менависен о мошаллоҳ менависен ба и гапи беҳтарин гуфтагид шумо дил ниятон мумкин хуб боша шумо хиёл мекунед ки ваё одами хубан баъд во мебинанд ки ҳо это катид баъд ҳам калимаҳоро истифода мебаранд ягон мега гӯш ки простой пример мега насиб карда боша батл мебароем иншоаллоҳ яъне маъноиро дорад ки вай батл мебароя хто медонӣ дар батл чӣ гап мезанӣ чӣ кор мекунӣ чӣ рафторо мекунӣ хто медонӣ мусиқӣ чия вай иншоаллоҳ мега ира бояд бугӯ ё не гунаҳгор намешай ва шумо во мегӯед иншоаллоҳ гуфт бо шумо паддержкаш мекунед ва ё калимаҳои исломиро истифода мебаранд баъд нем хеле мешава баъд безор мешинед баъд ами гапҳоро менависен ай лучи ай ҳози ами кадом мусиқи кадоме ки мусиқи хади сар кор дора клип хади сар кор дора ютуб хади сар кор дора ва ё по-любому тамошо мекунанд ба ҷои тамошо мекунанд бовар кунед агар тамошо накунед ки ягон чашмаш да мехалта ягон чи где-то 3-4 секунд да места мебинаш бо далиш мекунаш барои аммо бигеншон ки кори хита ки гапи хита бизан немқадар биген ма шумо миннатдор мешавам барои ки ҳамаи чи ҷазира ай пушти поддержкаҳои шумо шидеста яъне шумо ва ёра
гред дорем гуфти гапо вай любой кор кайсай просто отмазка вай се калима алхамдулиллах иншааллах ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ се калима хати любой хе манипулироватон дорад сағира снад вообще ребда понятка надори ребда понятка реби тоҷик 90% надора понятка гуфта чи ада назар дори яъне реб хондан понятка яъне понимает мефаҳма дар реб мефаҳмад 90% реби тоҷик репа намефаҳма ва медонин во ай пишти ки репа сар кард бароям намефаҳма просмотрош бисёр буд я вақт барое ки бисёр реперо учен канали хича надошт ҳозир ҳама канали хича дорад бале и гапат 100% дурустай аки шайх дурихдохта дар новости партофтай я мотоди нави просмотр гивияй бале саҳком ризмонов охир ҳамаи хезе 20 мирғитон биромад диди ки то киҷора мардитон биромад фаҳмо басма чи кадоме ҳаст кайф кадистай чи дабура чи боша умед урозов бача ами шахир куҷоши шахир канали хича уикат шахир official ответ дод да хезе 20 да long live да дига бачакои хезе 20 хезе ва треки модар бировардисай ва нависки братва маратва ҳамаш дуруғай единственный одаме ки шуморо понимат мекунад ва ҳама вақт дар фикри ободии шумо ин модартонай барои лучше пишти братва нагардин бовар кунед братва 100% дуруғай қати любой братватон пешакӣ тайёрӣ бинен ки як рӯз не як рӯз ягон нофаҳмоиё мешава барои аму ай тарафи шумо 99% зависит мекунад ки ӯ қати ту хушрӯ рафтор кунад ё не ва агар ки хита гендел бигирӣ ва хита кимки бигирӣ вай пайлибон мерава ай наздат ягон вақт братвара бинавад набирор иҷа зиндагитра маҷбур мекунад ки ё ки бефаҳмӣ ва саросимагитра маҷбур мекунад ки ҳар хел действиё кунӣ муслим муслимов инами кия пад янамуд гап мезанам мегуфта бошид холовский хеле мушик кадай ай райдер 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 холовский да муштрой кадай ривал сабр акат хидм гап нест акам иншалло ба хости худо репетоҷика да сайёра бо забони русӣ муаллифӣ мекунӣ аз ман шодам хеле темо гап зависабдим ки иншалло худаш переводиш ба хости худо мешава иншалло ба хости худо репетоҷика да сайёра бо забони русӣ муаллифӣ мекунӣ фикр мекунам иҷа уч нестай свс легенд нестай айпуш умед урозов айпушти хезеи қаразбор кард қадриш накаден ба фикрам шахиров ресай яхта клуб соф ранги хита наёр да барнома доихдо меги сағира навай алафтара меомадай мамонад байгон алафтарав ба фикрам мо то дар ҷон як гектар алафа дравидем дарзакем таҳкем рафтем да оғил пиршон кардем оғил да пир намекунад да каҳдон пир мекунад то кришаи оғил да кришаи оғил да пирш кем ба фикрам каҳдон да мекунад ма мекард мохами кора бузашда хонаи биби ма оғилшон аделин буд каҳдоншон аделин буд бомне ки зур буда ай торхид мо мепарафтем да тори каф брат на талши буд кайф буд баъд тағоим қати фаридун саидов канал дора ку қати аму ма умрам тағоим мегуфт ки то бегаира я дарза ка ту миёри я дарза ка и гуфтем майлиш мерафтем мегаштем ва арз мебинем ки фаридун дарафта буд ка да шая дарза мегуфтем та мам дравидесам да ягон ҷо нест ӯ бояд ҳар ҷо дравида замин набуд хеле дагион таго хеле ҷои заминои бекоран ка унҷа мера тик медравем ман гуфтам чӣ кади гуфтам унҷа диздем ҳар мегаиди касаме дизем бурдем тағоим гуфт ки шумо сағиро чӣ кор кардагин баъд
конкретно допрос میکنم گفتیم خواهیم ناامید گفت برین اورد نمانشون так что مجبور نکنین جاناتون که باید میدزدن بعد да чего тамбал буд фаридун мегрех ай кор мегрех мара мехавиҷа мегуфт ва гуфт ки бра гусалара да бог чикан гулмех гармо теванаш мега о теванаш мега ба мерафтам теванаш мекардам баъд абед мешид абети да уҷа ки муштари буд ки хоб буд мегирифт мегуфт бихебра об бараш яна муд қар мекард ку ки ози мегум нормали чиз буд саломат бошем бачаҳако и буд саргузашти кӯдаки ман синфҳои 7-6 будам ам вақто хай